салом тамошобинони гиромӣ, айни замон дар назди бозори Меҳргон қарор дорем. Дар инҷо худи бозори Меҳргон ва хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Ман Амин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 6-ум ошонаш ҷойгир мебошад. тирезаҳояш пешро нигоҳ мекунад. ҷои зинапоя, чӣ қадар манзараи зебо, дута лифт ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонагая ду хонага кардагиянд бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. нархи хона бошад 599 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақами соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. наводона шуруъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, дар инҷо кладовка, ошхона бо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дуюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шуруъ мекунем. ҳоҷатхона бо ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори об баланд аст. ин кладовка дӯстони азиз, метавонед дар инҷо чизҳои лозимиятатонро монед. дар инҷо ошхона, ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона нав ба даст таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона хонаи нав аст. атақи гузарондагӣ, батареяи часпондагӣ. файзои хона тарафи раи мошинаро нигоҳ мекунад. Ман Амин бошад бозори Меҳргон. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, хона нав ба даст таъмир мебошад. нархашро боз такрор мекунем. 599 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.